Президенти Туркманистон Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов, ки дар доираи як сафари корӣ дар вилояти Балкани ин кишвар қарор дорад, интизор меравад, ки дар ҷараёни ин сафар тағйироти кадрӣ анҷом диҳад. Ба гуфтаи манобеъ аз Ишқобод номзадҳо дар ҳоли ҳозир аз ташхиси тиббӣ мегузаранд ва шахсони фарбеҳро аз рӯйхат берун мекунанд. Ибтидои моҳи январ Бердимуҳаммадов даҳо раисони навоҳӣ ва муовинонашонро иваз кард. Яке аз наздикони номзади пешин ба мақоми раисии ноҳия тартиби интихоби кадрҳоро шаҳр дод. Дар миёни кадрҳое, ки 8 январ ба вазифаҳои нав таъин шуданд, шахсоне ҳам буданд, ки бори аввал ба мақоми интихоб гаштанд. Ба онҳо кормандони дастгоҳи президент корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронданд. Аз ҷумла фаҳмонданд, ки дар сурати ба онҳо сухан доданд бояд чӣ бигӯянд. Дар миёнашон яке аз хешони мо низ буд. Аз ҳама аҷибаш ин буд, ки вақте аз ташхиси тиббӣ гузаронданд, бештар ба вазни онҳо аҳамият медоданд. Яъне шахсони фарбеҳро зуд аз рӯйхат берун мекунанд, изҳор дошт ҳамсӯҳбати мо. Ба гуфтаи ин манбаъ, ба далели ин шарти озмун хеши онҳо моҳо талош кардааст то вазни худро кам кунад. ӯ гуфт номзадҳои ояндаро низ бо ин усул интихоб хоҳанд кард.